ҳамаро салом, бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва имрӯз гап мезанем дар бораи фактҳои илмие ки дар асл дурӯғанд, лекин мо бовар мекунем ва бисёриҳоеро ҳатто мо дар мактабам хондагием, дар дарсҳои биологияву таърих. Пешакӣ огоҳӣ мекунам ки видео хеле ҳам ҷолибай. Дар баъзе чизҳое ки шумо дар ин видео мешунавен, боваритонам намеояд ки шумо ин қадар вақт дар ин гапҳо бовар мекардем. ва пеш аз видеоро тамошо кардан ба мухлисҳои ҷанговар бозингаро гуфтанем ки шумо дар шуғли дӯстдоштаихтон метавонед ки пул кор кунед. Ба салки дар комментария закре пишза бигзарен дар сайт регистратсия кунед, дастаи бозингари дӯстдоштаихтона интихоб кунед ва агар ки угадат карда бутонед бурди ӯро, шумо метавонед дар бурди ӯ пул кор кунед. Ва фаромӯш накунед дар вақти полин регистратсия кардан промокоди канала истифода кунед. Якум оғоз мекунем аз одамизод. Олимо то имрӯзора ҳаракат мекунанд ки сирҳое ки зери пардаи коинот махфиян ӯро ошкор кунанд. Лекин ба ҳамаи пешрафтаи технологияи имрӯзаи замони мо нигоҳ накарда, мо хеле ҳам кам медонем дар бораи одамизод. Албатта ки мувофиқи илми дунявӣ агар бигирем. Мисол мегирем бисёр машҳура ҳамин хел теорияе ки гӯё ки одамизод 10% мағзи сари хича истифода мебарад ва 90% ӯ кор намекунад. Албатта ки ин гуна теорияро олимо бароварда буданд, лекин имрӯз якчанд олими дигар ин теорияро рад карданд. Албатта ки гап хатое. Одамизод 10% мозг шане одамизод ҳама фоизҳои мозги чӣ қадаре ки дар сари ӯ аста истифода мебарад. А дар саволе ки барои чи як кас тупой, а як кас дига баақлай, барои ки ӯ ҳамон қадар имконияти ақл дорад. Ақл доштан вобастагӣ аз он намекунад ки агар калайти калон бошад то ба ақли, барои ки мозгит бисёр ё ки майда боша то тупоӣ. Тасаввур кунед компютерҳои пешинаро ки тонна вазн доштанд, а компютерҳои ҳозира ба мисли як китобе. Лекин дар муқоиса аз компютерҳои пешина дида ё бештар информация дар худшон ҷо карда метавонанд, бештар аз удаи кор мебароянд. Аз ҳама узве ки бештар энергия ба худаш талаб мекунад, аз ҷумла кислород, и мозги одамизод ҳай. Дар муқоиса ба вазм истифода бурдани энергияи одамизод, мозги одамизод 2% тамоми массаи бадана ишғол мекунад, лекин 20% энергияро расход мекунад. Агар ки чунин мағзи сари калон дар кор намебуд одамизода, ӯ умуман вуҷуд намедошт. Яъне ки агар 10% мо истифода мебурдем, пас ба миқдори 10% мо дар сарамон мозг медоштем. Барои чӣ хотир ки дар вақти одам таваллуд шудан, дар натиҷаи давлени черепной давлени одам метавонад ки бимра. Ҳамаи мушкилотҳо мешид ки бартараф шаванд. Дар ҳоле ки 90% мағзи сари одамизод кор накунад, пас барои чӣ ӯ лозимае? Ва мағзи сари одамизод и ба мисли як фабрикаи калоне ҳастае ки ҳар як тарафи ӯ ба худшон махсус функсияҳои гуногуна иҷро мекунанд. Барои маълум кардани ҳар як қисмҳои гуногуни мағзи сари одамизод ки ҷавобгоҳе ба ҳар як ҳаракат, учёниҳо солҳо сарф кардагианд ва дар ҳамин қадар солҳои таҳқиқотшон ягон вақт ягон олим узви мағзи сара ёфтагӣ нестае ки кор накунад, просто так боша барои зеб. ҳаволо боша шумо дар комментария бинависед ки ба фикри шумо алаф чӣ қадар баланд метавонад боша. Барои ҷавоб додани ин савол бисёриҳо ба ёд меоранд ҳолатҳоеро ки дар ягон природа дар дуруни алафзор гулзор гаштагӣ бошанд. Хай тақрибан баланди алаф то миёнае. Лекин чӣ мешавад ки мо гап занем дар бораи алафе ки қадаш 30 метрае? Бале, хеле ҳам ҷолиб метавонад, лекин барои ра фаҳмидан фикри зиёд кардан лозим нест. Аз нуқтаи назари илмӣ бамбук ки шумо дидаген, ин ҳам дар гурӯҳи оилаи алафҳо дохил мешавад, ки бо осонӣ метавонад ки қадди ӯ баробари бинои 10 ошёна боша. Бамбук яке аз баландтарин алафҳо дар кураи замин ба ҳисоб меравад, ки аз оилаҳои донагиҳоай, ба мисли гандам, ҷав, ҷугори ва дигар донагиҳо. Одаме ки китобҳои илмии 15 сол пеша хондагиҳай, агар ки китобҳои илмии замонавии имрӯзаи моро бихона, хеле ҳам ба ҳайрат меояд ва фикр мекунад ки чун ман 15 сол пеш афсона мехондам дар мактаб. Ва дар вақти ин факта гап задан бародаро, мо бисёр терминҳои урусиро истифода мебарем. Шумо безеб қабул накунед, барои он хотире ки ман як чанд терминҳои гуногуна мегум ва ҳамаи дар тарҷума ба забони тоҷикӣ мевагӣ ҳисоб мешавад, лекин дар асл ё разни чиянд. Мисол мегирем плод ё ин ки ягода, дар перевод ҳамаи мева ҳисоб мешавад. Плод картошки, меваи картошка, ягода картошки, меваи картошка но ё разнянд. Аз ҳамин хотир ман калимаҳоро ба забони русӣ мегӯям ки шумо бо хубтар фаҳмотар боша. Мисол мегирем картошка, ба фикри шумо чие? Сабзавода? Не, лекин бародаро картошка и дар гурӯҳи ягодаҳо дохил мешавад. Картошка хеле ҳам машҳур дар тамоми ҷаҳон, лекин бисёриҳо намедонанд ки плоди ӯ, яъне ки дурусттар чӣ ӯро бояд ном бигиранд. Аз ҳамин хотир одамо бисёр ба хатогиҳо даст мезананд дар вақти ном гирифтани меваи картошка. Баъзе одамо ӯро плод мегӯянд, баъзеош бошанд реша. Аз нуқтаи назари ботаника, плод ин чизе ҳастае ки дар болои растения мебарояд, дар натиҷаи
натиҷаи гил кардан ба мисли дарахтҳо ё ин ки бодринг, помидору каду дигараш. Яъне ки плод ҳамун чизе ҳастае ки пайдо мешавад дар растени дар ҷои хоқ шидагии гили ӯ. Ачхеле ки шумо медонед дар картошка боша ба ҷои гил дар поёни замин пайдо мешавад ҳамун плодо. Ахиди плоди картошкара ягда меган. Барои чӣ хотир ман дар инҷа ба тоҷикӣ тарҷума накардам? Барои он хотире ки агар ки мо ба тоҷикӣ тарҷума мекардам, ҳамаеро ман бояд ки мевагӣ мегуфтам. Лекин дар ботаника хиди понятияи мевагӣ истифода бурда намешавад. Дар ӯ ин чизҳоро плод меган, ки агар мо бале агар дословно тарҷума кунем мевагӣ мешавад. Маҳсулоти ҳамун растения. И чӣ метавонад боша? Ё ин ки сабзавода, ё ин ки мева. Лекин не. Ду термини дигаре ки мо истифода намебарем, ё якташ плод, яктаи дигараш ҳаста ягда. Ҳамин хел дар гурӯҳи плодо дохил мешавад чизе ки мо то иқа вақта сабзавот мегуфтем ва баъзиёша мо ҳатто мевагӣ ҳам мегем. Мисол мегирем помидор, бодринг, чиай мо сабзавот мегем. Лекин сабзавот ба забони русӣ овоши мешавад. Лекин ё дар овоши не, дар плодҳо дохил мешаванд. Ба мисли гуфтам ки баъзеша ҳозир мевагирам. Орех ё ҳам дар гурӯҳи плодҳо дохил мешаванд ба мисли помидору бодринг. Ва аз ҷумла фаромӯш намекунем ки шафтолу. Лекин нишон фаромӯш кардан дар кор нестае ки плод и маънои ӯра надорад ки тамоман ӯ бояд хурданӣ боша. Дар гурӯҳи плодҳо дохил мешавад ҳар гуна намудҳои гуногуни ягдаҳо. Яъне ки плод ҳамун чизе ба ҳисоб меравад ки дар дуруни ӯ дона вуҷуд дорад. Ва ҳамин хел аз нуқтаи назари ботаника дар гурӯҳи ягдаҳо дохил мешавад. крижовник, смородина, картошка, банан, киви, арбуз, баклажон, аз ҷумла помидору бодринг. Ва албатта ки дар инҷа харбузаву каду ҳам дохил мешавад. Ва аз ҳамин ҷа мо метавонем бигӯем ки яке аз чизҳое ки дар оилаи ягдаҳо дохил мешавад, калонтарин ба ҳисоб меравад и кадуай. Лекин хатоӣ карда то имрӯза одамо тарбуза ҳисоб мекарданд. Барои чӣ мо калонтарин тарбуза не ӯ кадуро гуфтем? Барои он хотире ки ҳамин хел ҳолатҳое ҳастанд ки фермерҳо тавонистанд яктонаҳа каду парвариш кунанд. ҳатто дар таърих ҳамин хел ҳолатҳое ҳастае ки дар натиҷаи муайян кардани помидор ё ин ки дар гурӯҳи оилаи сабзавотҳо ё ин ки дар меваҷотҳо баҳси судӣ шидагиае. Соли 1893 ба хулосаи суди олии амрико помидорро ҳамчун сабзавот қабул мекунанд. Гап дар сари онае ки дар вақти импортировать кардани сабзавотҳо бояд ки налог меспоридӣ, а дар мевагӣ не. акнун биёем гап мезанем дар дигар бародарони хурдои мо ки дар организми мо зиндагӣ мекунанд ё ҳастанд бактерияҳо. Албатта ки мо дар бораи ин намуд мавҷудотҳо на он қадар бисёр медонем, лекин фактое ки мо метавонем бифаҳмем бисёриҳоро ба ҳайрат меорад. Мисол мегирем, савол ба ҳама метавонем ки дар комментария ҷавобша бинависем. Ба фикри шумо аз ҳама ҷое ки зиёд бактерия дора ик ҷое? Баъзеҳо метавонанд бигӯянд ки и дар территорияи туалетҳо аст, ҳоҷатхонада. Лекин чӣ хеле ки и гап ғайриоддӣ метова, и хатоае. Мумкин дар забон аз як тараф метавонем бигӯем ки қариб ростай, лекин ҷавоби дуруст нест. Албатта и гап хеле ҳам даҳшатнок метава барои шумо ва мумкине ки баъди и гапаш шунавидан шумо перчатка бикашем дар вақте ки магазин мерем. Барои чӣ хотире ки аз ҳама ҷое ки бештар бактерия дора и дастаҳои телешкаҳое ҳастае ки дар супермаркетҳо мо харидкунӣ мерем бо ӯ. Южнокореяст ки олимо муайян карданд ки дар 1 квадратни сантиметри дастаи аробачаи магазинӣ тақрибан 1100 колонияи бактерияҳо метавонанд ки мавҷуд дошта бошанд. Дигар чизе ки дар ин гурӯҳ дохил мешавад мушкаҳое. Мушкаҳое ки дар интернет-кафеҳо вуҷуд доранд. Мерем бозӣ мекунем ку? А баъдан дастаи дари ҳоҷатхонаи умумӣ. Акнун боша як факти дигарро мегӯем ки шумо хеле ҳам ба ҳайрат меоед. Ман ҳатто худам ба ҳайрат меом, барое ки ман худам обши қадар вазн надорам қариб ки. Яъне ки умуман ба ҳисоби миёна агар бигирем, тамоми бактерияҳое ки дар организми одамизод зиндаанд, вазни умумишон тақрибан 2 килоро дар бар мегирад. Короче ман 3 килоему 2 килои ман значит бактерия. Аз ҳама чизи ҷолибиш ҳамае ки дар охири асри 19 бактерия ҳамчун яроқ истифода бурда мешуд дар вақти дуэл. Яъне ки дуэл и ҳолатҳое ҳастае ки як ба як файрод мекунӣ ку давай один на один выйдем. Короче дар ҳамон вақте ки баҳс дар бораи кушодани бактерияҳои хурд, яъне ки учен одаморо дида наметавонистем, яъне ки чизеро намебинем, значит бовар намекунам ба мисли атеистои имрӯзаи мо шарте ки ӯ бояд бинад. Луи Пастер, микробиолог, дар вақте ки мехоҳад тасдиқ кунад ки бактерияҳо вуҷуд доранд, аппоненти ӯ дар гап розӣ намешавад, лекин ӯ дар дуэлиш ана ҳамин кора истифода мебарад. Яъне ки ӯ дута кол барои ҳамчун яроқи худаш истифода мекунад ва дар як таш боша ҷойгир мекунад микроорганизмҳоеро ки бемории оспара ба вуҷуд меовард. А ҳарифи ӯ боша розӣ намешава иро нӯшиданда. Всё таки ачкавад мекунам.
акнун боша мегзарем ба Египет ки аз замони қадим то имрӯзои мора бисёр мифҳо вуҷуд доранд. Якумин мифе ки вуҷуд дорад дар Египт ё алоқамандӣ доранд бо сохтмони пирамида. Яъне ки одамо бовар намекунанд ба оне ки пирамидара одами рӯи замини сохтагиае. Во фикр мекунанд ки ягон инопланетянин ё ин ки ягон сверхъестествени сила ора сохтагиае. Дар пирамидаҳо ҷойгирай бисёр роҳҳои пинҳонӣ ва дорои қувваҳои ҷодугиянд ва дар баъзеҳош боша фикр мекунанд ки касофати фароне ки ё метавонанд зарар барасонанд ба шахсони бегонае ки вориди пирамида мешаванд ё ин ки ба он наздик мешаванд. Албатта афсона ин афсонае, лекин ҳақиқатша кофтан албатта дар корае ку. Дар вақти таҳқиқот гузарондан египтолого маълум мекунанд ки блокҳое ки вазншон тақрибан 2.5 тоннаи метавонанд ки тақрибан 8 одам ура аз як ҷо ба ҷои дигар бигзаронанд, дар ҳоле ки агар ӯ маслиҳат карда дар якҷоягӣ қуввара як карда ба махсус таҷҳизоте ки дар ӯ пайвастай бикашанд. ҳозир шумо фикр кунед ки бигӯед хай 2.5 тоннаро 8 одам ба ягон ҳила мебанда якҷоя кашида метавонанд, лекин болои пирамида чӣ хел бароварданд? Ба махсус системае ки пантус номида мешавад. Ва як чиз дигаршам албатта қайд карда накунае ки меган блокҳои пирамида 2.5 тонна вазн дорад, лекин иша бисёриҳо намегӯянд ки блокҳое ки дар болоай вазншон сабуктаранд, яъне ки то чанди боло рафтан мегирӣ блокҳо хурду сабук шидан мегиранд. Ҳамаи просто так нест, барои он хотире ки ба ин системаи пантус блокҳоро дар вақти боло баровардан қин шидан мегирад то чанди. Аз ҳамин хотир ӯ хурду сабук шидан мегиранд. Асангҳоро барои сохтмони пирамида дар назди пирамида тайёр мекарданд. Барои кор анҷом додан аз пирамида на он қадар дуртар махсус карьера канда мешавад. Дар бораи фактҳои мистикӣ, яъне ки ҷодугиву ягон қувваҳои ғайриоддии хиди пирамидаҳо боша, то айни замон и аз нуқтаи назари наука тасдиқ шудагӣ нест. Овозаҳо дар бораи проклятияи фараон и просто овозае ва мумкин е ки ҳамаи алоқамандӣ боша ба филмҳое ки мо тамошо мекунем. Басандае ки дар аввали филм бигӯянд ки филм основан на реальных событиях. Басай одамода ки ира реални қабул кунанд. Ва албатта гуфтан дар кора як факти дигаре ки чӣ гуна чунин овозаҳо паҳн мешаванд. Барои паҳн шудани яке аз чунин овозаҳо даст задагиай яке аз археолого Говард Картер. Ин археолог баъди кушодани пирамидаи Тутанхамон маҷбур буд ки одамои аз табақаи болоиро ҳамавақт қабул карда, ҳамавақт дар уҷа кор куна. Ӯро хуб пешвоз бигира, ӯро короче хитон фаҳмидин. албатта ки чунин пешвоз гирифтани ин гуна меҳмонҳои аз табақаи болохӣ наметавонист ки ба археолог имкон буда ки ӯ хуб дар бораи кор фикр кунад ва аз пайкори худ шава. Ва ҳамчунин дар назди пирамида як гурӯҳи хабарнигоро буданд ки ӯ ҳамавақт бояд ки ягон новости, ягон хабари нав паҳн мекарданд. Яъне ки дар натиҷа ба хотире ки бисёр меҳмонҳо омада ӯра халал мерасонданд ва имконияте буд ки ягон хабарро ба воситаи хабарнигоро паҳн кунӣ, ин археолог чунин овоза паҳн мекунад ки Тутанхамон проклятия дора ва намегузора ягон шахсеро ки ба ӯ наздик шава. Касе ки ба ӯ наздик мешава, ба ӯ хеле ҳам зарари сахт мерасонад, махсус духе ки ахраният мекунад, яъне ки посбонӣ мекунад худи Тутанхамона. Ва албатта ки чунин овоза то рӯзҳои мора воқеъ мондагианд. Мисол мегирем дар вақти паҳн кардани овоза ҳама мега ки ҳама хел овоза аст, лекин ягон кас интересоват намекунад ки ин гуна овоза чӣ гуна пайдо шуд. Ва албатта ки мо наметавонем ки дар ин рӯйхат хитоя ҷойгир накунем ки ба наздикӣ хеле ҳам овозаи баланд барпо кардагиа иҷо. Аниқтараш мо гап мезанем чизе ки алоқамандӣ дорад ба Хитой и Великий китайская стена, девори бузургтарину калонтарини хитоӣ. Яъне факти дурӯғине ки алоқамандӣ дорад бо ин девор ин ҳамие ки ин чизе ки дастӣ сохта шудагиай аз космос намоёнай. Яъне ки ин гап дурӯғай. Паҳмии ин девор танҳо 6 метре. Яъне ки агар мо бесем логично фикр кунем, ин аз бисёр ошиёнаҳои баланда хурдтарай. Аз ҳамин ҷо бармеояд ки ира бе ягон таҷҳизот просто так ба чашми оддӣ аз космос дида намешавад. Агар ки мо бигӯем ягон таҷҳизота истифода бурда дидагиянд, хай таҷҳизоте ки истифода бари маъмултар мебинанд аз космос. Яъне ки мо ба хулоса меоем ки бе ягон ёрии таҷҳизоти замонавӣ намешавад ки девори хитоиро аз космос бинӣ. Ки албатта ин гапа ба наздикӣ космонавти хитоӣ тасдиқ кард ва албатта гапи ӯро дастгирӣ кард сарвари ин давлат. Яъне мо метавонем бигӯем ки танҳо як девори хитоӣ тавонист ки муаллифҳои китобҳои мактабиро ва баъзе нависандаву журналистора шайтон кунад, ба шайтон мубаддал бигардонад.
шумо дар комментария бинависед ки оё дар бораи кадом намуд ҳамин фактҳо дарак доштанд ки дар асл ин фактҳо дурӯғинане ки дар байни одамо машҳуранд ва шумо дар комментария бинависед ки кадом фактҳои научниро медонед ки то имрӯз одамо бовар доранд, лекин дар аслам бо тасдиқшудагии бо олимои нави ҳозиразамона ки ин фактҳо дурӯғанд. Шумо метавонед дар комментария бинависед, мо метавонем як рӯйхати видеои дига кунем бо маълумоти экспертҳои канали SM Шарипов. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.